لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى. ассалому алайкум дӯстон, умедворам ки хуб ҳастем. Мо ҳам ҳамчунин хуб ҳастем. раҳмати калом ба онҳое ки канали моро дастгирӣ мекунанд. дастгирии шумо аз канали мо пеш меравад ва меҳмонои нав дар канали мо пайваст шуданд. хуш омадем ба канали мо. ба онҳое ки маро мепурсанд, раҳмати калом, аз аҳволи мо пурсон мешавем. ман инҷа камтар дар духовка хостам вай мурғ тайёр кунам. абишни хостам кунам бе майонез, бе ягончи мадаиҷа дар вай тайёр кардам. камтар приправа дохтам, намак, и ҳамаи чиста дуруш ҳастай вай тиснок, ҳама чиз приправа дорад дар дурунаш. я намудам хеле муш қатӣ и приправа аралаш кардам. 1-ним соат меистад, баъд дар духовка мегузорам. хостам камтарам хе бе майонез, бе ягон чи тайёр кунам. ман ҳама вақт мекардам майонез, ҳама чи медохтам. ин дафъа хостам бе ягон чи кунам дар дурунаш. мурға тайёр кардам, мондам то вай шидан шав. иҷора қасддора шуда ҷобаҷо кардан дар кораи ҳамаи ёра. иҷара хайвсол яъни ма тоза кардам. кухнира порядка мекунам. мебинед ки ҳама ҷо ҷазид тоза кардан дар кора ёра тоза карда. баъд аз қафои мурғ мешавам, дар духовка мурға мемонам, тайёр мекунам. умедварам ки то охири видео моро дастгирӣ мекунед. хулосаи гап ки ҳама корома буд кардам. ина пасуда масудора ҳамаро шудам гирифтам, ҷобаҷо кардам. боз аз қафои вай мешам. чином дорам мурғ тайёр кардан дар духовка, ва тайёр кардан дар кора. ҳамаи ҷо тоза. ҳозир мадаиҷа вай мекунам, тайёр мекунам, дар духовка мемонам. دوستان مرغ ما تیار شد. و فکرم که چقدر با مزه آمده که مزهش هم نمیتونم نگی. به هر حال پست. رحمتی کلام دوستان برای دستگیریتان. می‌ندارم از هر یک شما که ما را دستگیری میکنین.
به آنهایی که تا آخری ویدیو با ما بودن رحمتی کلام. وقت خود را دریغ نداشتن ویدیوی ما را تماشا کردن. منت دارم از هر یکی شما. کدامی که خود داشته باشم با اشتراکتان با مورم همچنین و گفتنیم که باقی در پناه خدا باشد. خدا نگهبانتان باشد تا ویدیو دیگر.